боронҳои сел ба чанд деҳаи шаҳри Исфара осеб расонданд. сокинон мегӯянд рӯзи 26 июн дар пайи бориши зиёди борон сел омада роҳу заминҳои кишт ва манзили сокинонро хароб кардааст. дар наворҳое ки корбарон фиристоданд дида мешавад ки кӯчаҳои деҳаи ворух дар зери об қарор доранд ва сокинон талош доранд ашёи рӯзгори худро аз об берун кунанд. ба гуфтаи сокинон сел дасти кам 25 хонаро вайрон карда ва сабаби захмӣ шудани чанд каси дигар шудааст. мақомоти шаҳри Исфара ва ҳам масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулода то ҳанӯз расман зарари расидаи ин офати табииро шарҳ надоданд. зубайдулло шомадов сухангӯи шаҳри Исфара субҳи имрӯз дар саҳифаи фейсбукиаш навиштааст ки бо мақсади саривақт бартараф намудани паёмадҳои ин офати табиӣ ситоди корӣ таъсис ёфтааст. ба навиштаи шомадов масъулони шаҳри Исфара якҷо бо мутахассисони дигар сохторҳои марбута барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ ба деҳаи ворух рафтаанд. дар 2 ҳафтаи охир аллакай бори севум аст ки борону сел ба чанд ноҳияи тоҷикистон зарар мерасонад. аз ҷумла шаби 20 ба 21 июн бар асари омадани сел дар ноҳияи хуросону вахши вилояти Хатлон дасти кам 3 хона вайрон шуда заминҳои кишт зери лой мондааст. сокинон зиёни расидаро бештар аз ин мегӯянд. рӯзи 20 июн дар пайи боришоти сахти борон ба 3 деҳаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ҳам сел омада роҳу гузаргоҳҳоро хароб кард. аз ин пештар рӯзи 30 май бар асари борону жола ва сел дар ноҳияи Ашт ба гуфтаи мақомот 3 миллион сомонӣ зарар расидааст.